салом дӯстон, бозиҳои лигаи миллатҳои Аврупо ҷолиб сипарӣ шуда истоданд. Дар даври дуюм натиҷаҳои хуб ва голҳои зеборо манзури мухлисон намуд. Имрӯз чун одати мо ба шаҳри бархӯрдҳои асосӣ рӯй оварда баъзе хабарҳои муҳимро низ пешкашатон мекунем. Шумо бошед тугмачаи обуна шуданро зер карда моро то охир ҳамроҳ бошед. дӯстон, лигаи миллатҳо давом дорад ва имрӯз низ як қатор бозиҳои ҷолиби диданӣ моро интизор мебошад. Барои бозам шавқвар гузарондани ин рақобатҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз 1x истифода баред. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. ссилкаи дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Дар даври дуюми лигаи миллатҳо мунтахаби Португалия бар Шотландия бо ҳисоби 2-1 пирӯз шуд. Бозӣ бо голи аввали Скотт Мактомене оғоз ёфт ки ҳисобро дар дақиқаи 7 кушод. Аммо португалиҳо диққати худро гум накарданд ва тавонистанд вақти боқимондаро ба фоидаи худ истифода баранд. Бруно Фернандеш нақши калидӣ бозид ки дар дақиқаи 54 мувозинат барқарор гардад. Зарбаи дақиқи ӯ ба дарвоза бовариро ба бозингарон баргардонид. Аммо қаҳрамони воқеии шом Криштиано Роналду буд ки пас аз танаффус ба майдон баромада дар дақиқаи 88 аз паси Диего Жота голи пирӯзиоварро зад. Ин голи 901 дар корномаи Криш буд ва таъсири бебаҳои ӯро ба бозӣ ҳатто дар ин сину сол нишон дод. Роналду пас аз бозӣ барои дастгириҳои мухлисон изҳори сипос кард. 2 бозӣ ва 2 ғалаба. Ташаккур барои дастгирӣ. Португалия. Сармураббии мунтахаби Португалия Роберто Мартинес аҳамияти Роналдуро барои даста қайд кард ва таъқид кард ки сарфи назар аз сину сол Криштиано дар шакли фантастикӣ боқӣ мемонад. Аммо мураббӣ инчунин ишора кард ки даста набояд пурра аз як бозингар вобаста бошад. Ин пирӯзӣ на танҳо мавқеи Португалияро дар ҷадвали мусобиқа мустаҳкам мекунад, балки нишон медиҳад ки ҳатто собиқадорон метавонанд ба натиҷаҳои бозиҳои муҳим таъсири ҳалкунанда расонанд. Роналдо шоҳкориҳоро идома медиҳад ва ҳам мухлисон, ҳам бозингарони ҷавонро аз саросари ҷаҳон илҳом мебахшад. Дар ҷони футбол дастҳое ҳастанд ки қобилияти ба майдон баромада ҳайрон овардан ва иродаи қавӣ нишон доданро доранд. Яке аз ин намунаҳои барҷаста тими миллии Испания мебошад ки сатҳи баланди худро дар арсаи байналмилалӣ беист нишон медиҳад. бозии онҳо муқобили Швейтсария дар доираи даври дуюми лигаи миллатҳо тасдиқи навбатии на танҳо маҳорат, балки рӯҳияи устувори испанҳо буд. бозӣ бо мушкилоти ғайричашмдош барои шогирдони Делауфенте оғоз ёфт. Дар дақиқаи 20 Испания дар ақалият қарор гирифт. Бо вуҷуди ин даста на танҳо мудофиаро нигоҳ медошт, балки дар ҳамлаҳо хатар ва ҳамлаҳои аҷиберо нишон медод. натиҷаи чунин бозӣ шикасти Швейтсария бо ҳисоби 4-1 гашт. ғалаба бар Швейтсария муваффақияти тасодуфӣ набуд, балки 17-умин бозии пайдарпай бе шикаст барои мунтахаби Испания буд. ҳамин тариқ Испания нишон медиҳад ки футбол на танҳо бозӣ, балки муборизаи рӯҳӣ, иродаи қавӣ ва стратегия аст. ҳар як бозӣ барои онҳо имкони нишон додани он аст ки даста сазовори беҳтарин ҷоизаҳо дар ҷаҳон ҳастанд. Зидан, сармураббии собиқи Реал Мадрид ки бо дастовардҳои барҷаста ва равишҳои стратегии худ дар идоракунии дастҳо маъруф аст, акнун метавонад шахси калидии Манчестер Юнайтед шавад. Пас аз ҷустуҷӯи тӯлонии мураббии нав, роҳбарияти Девҳои сурх ҳамкориро бо Эрик тен Хаг идома дод. Аммо оғози мавсими ҷорӣ он қадар боварибахш набуд ки интизор мерафт. Зидан ки фаъолияти мураббигии ӯ бо ҷомҳои Лигаи Чемпионҳо ва чемпионатҳои дохилӣ оро дода шудааст, номзади мувофиқ барои роҳбарии Манчестер Юнайтед ҳисобида мешавад. таҷриба ва қобилияти ӯ дар ёфтани забон бо бозингарони калидии даста метавонад ба бозии дастаи англисӣ нафаси нав орад ва ба қуллаҳои мусобиқаҳои байналмилалӣ баргардад. овозҳо дар бораи эҳтимоли омадани Зидан ба Манчестер Юнайтед аллакай таваҷҷӯҳи зиёди мухлисон ва мутахассисонро ба бор оварданд, зеро бисёриҳо боварӣ доранд ки маҳз чунин мураббӣ қодир аст ки иқтидори дастаро ба ҳадди аксар расонад. агар ин гуфтушунидҳо муваффақ шаванд, ин метавонад яке аз муҳимтарин таъиноти мураббиён дар солҳои охир гардад. ба ақидаи шумо Зидан кандидати мувофиқ барои Манчестер аст ё ин ки не? ҳатман фикру назаратонро дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. бо шумо будам чун ҳар вақта ман Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.